Фақат ба хотири сулҳ. Барномаи бахшида ба даҳумин солгарди имзои созишномаи сулҳи Тоҷикистон. Бахши шашум. Поёни кори Комиссиони оштии миллӣ, истифодаҳои гуногун аз дастовардҳои сулҳ, хулосаҳои фалсафӣ ва сиёсӣ аз 10 соли сулҳи Тоҷикистон. Гузашта агар надорад. Он чӣ шуд, шуд, нек ё бад. Владимир Горяев ба ҳайси ёвар ва мушовири намояндагони Созмони Милали Муттаҳид ягона касест, ки бетанаффус дар тамоми даврҳои гуфтушуниди сулҳи тоҷикон ширкат кардааст ва мегӯяд, созишномаҳои имзошуда беҳтарин тавофуқоте буданд, ки мешуд дар ҳамон давраи таърихӣ аз тарафҳо ба даст овард. Вы знаете хорошо, что история не терпит сослагательного наклонения. Если бы. Если бы в истории не было. Дар таърих мафҳуми агар ин тавр мешуд вуҷуд надорад. Ҳодиса ҳамон гуна ба амал хоҳад омад, ки тақдир карда бошад. Созишномаҳои сулҳ ҳамеша зери таъсири шумори зиёди фоилҳои мухталиф ба миён меоянд ва созишномаҳое, ки ба имзо расиданд, дар ҳамон шароит беҳтарин дастовардҳои имконпазир буданд ва бояд гуфт, созишномаҳои идеал аслан вуҷуд надоранд. Никогда не бывает идеальных соглашений. Соли гузашта 15 таърихшинос ва файласуфи амрикоӣ китоби дастҷамъонае нашр карданд, ки What If, чӣ мешуд агар, ном дорад. Онҳо рӯйдодҳои ҳалкунандаи таърихро, ки сарнавишти башарро дигаргун кардаанд, дар ин формулбандӣ гузоштанд ва хаёлпардозӣ карданд, ки агар онҳо таври дигаре сурат мегирифтанд, мо ҳоло дар чӣ дунёе мезистем. Чӣ мешуд, агар муғулҳо дар ишғоли Аврупо комёб мешуданд? Чӣ мешуд, агар на ҷонпоси Искандари Мақдунӣ, балки худи ӯ дар оғози ҷангҳояш кушта мешуд? Агар дар соли 1914 Ҷанги Ҷаҳонии Аввал сар намезад, чӣ мешуд? Агар Ҳитлер пирӯз меомад, дунё чӣ ранге мегирифт? Ва монанди инҳо. Пажӯҳиши илмии назарияҳои зоҳиран ғайриилмӣ нишон дод, ки таърих метавонист комилан бо роҳи дигаре пеш равад ва гузашта гурезнопазир набудааст ва як шахси алоҳида низ дар ин дигаргунӣ метавонистааст нақши ҳалкунанда дошта бошад. Ҳоло ки фурсате барои натиҷагирӣ аз асноди сулҳи Тоҷикистон ва гуфтаҳои ҳамсӯҳбатони мо пеш омадааст, нигоҳи имрӯза ба он рӯйдодҳо аз чунин дидгоҳ фаҳмиши бештаре медиҳад. Саид Абдуллоҳи Нурӣ, раиси Комиссиони оштии миллӣ, ҳангоми ҷамъбасти кори ин созмон дар 1 апрели соли 2000 гуфт, Комиссиони оштӣ мебоист амалан мустақил мебуд, буҷаи худро медошт ва дастнигари мақомоти давлат боқӣ намемонд. Вай дар китоби худ «Оштинома» менависад, тарафи ҳукумат дар комиссион салоҳияти комил надошт ва ҳар дафъа баъд аз машварат бо раҳбарияти ҷумҳурӣ ақидаи худро тағйир медод. Ноиби ӯ дар комиссион аз тарафи давлат, Абдулмаҷид Достиёв, дар китоби «Тоҷикистон: шикастан ва бастанҳо» менависад, бархе аз риҷоли давлат зоҳиран гӯё аз номи президент ба кори комиссион дахолат мекарданд ва тавофуқҳои ҳосилшударо аз байн мебурданд. Бо вуҷуди ин, ба навиштаи ҳарду муаллиф, Комиссиони оштии миллӣ нақши сулҳофаринии худро дар баландтарин сатҳи мумкин ба анҷом расонд. Аммо ба ақидаи аксари таҳлилгарон, давраи кори Комиссиони оштии миллӣ давраи фурӯпошии яке аз тарафҳои сулҳ буд. Ҷаноби Нурӣ иқрор мекунад, ки ҳукумат ҳамеша нақша дошт иттиҳоди оппозитсиони тоҷикро заиф ва пароканда бинад ва ба ақидаи ӯ ин як падидаи қобили фаҳм буд. Агар ҳукумате, ки масалан ин гуна нақша надошта бошад, аслан ҳукумат нест ва ин ҷои айбашам нест, ки ҷонибдорои худро зиёд кунам ва ҷонибдорои аҳзоби мухолиф бо заифтар бошад. Ва раиси зеркомиссиони сиёсии Комиссиони оштии миллӣ аз ҷониби давлат, Иброҳими Усмон, мегӯяд, ҳарду ҷониб ба таъзифи ҳамдигар саъй мекарданд. Сиёсат худаш ҳамин аст. Сиёсат имконият ёфта мавқеи худа мустаҳкам кардан аст. Ҷаноби Усмон ин бор ҳамчун пажӯҳандаи сулҳи Тоҷикистон мегӯяд, беталошҳои ҳукумат низ оппозитсион дар ҳоли фурӯпошӣ буд, зеро дар давраи эъмори сулҳ аз афроде рӯ тофт, ки пояҳои ин сулҳро гузошта буданд. Оппозитсион худаша пароканда кард. Оппозитсион, ман як чиз ба ман як вақт Тақрибан ба ин монанд як савол аз тарафи мухолифат ба қарибӣ буд. Ман гуфтам, ки гап дар бораи оё ҳамаи он чизе, ки дар созишномаҳо буд, ҳозир ё не. Ман гуфтам, ки ҳамин хел маълум шуд, ки шумо он мардумеро, ки дар ҷараёни музокирот, дар ҷараёни мухолифати сиёсӣ ва ҷанг бештар ба онҳо такя мекардед, маълум мешавад, ки дар марҳалаи ахир онҳоя фаромӯш кардеду ба плани дуюм партофтед. Барои ҳамин дар ин давра кори шумо пешрафт намуд, монанди он ки дар давраи аввал доштед. Ҳақиқатан ҳам ту нигоҳ кунед, назариётчиёни онҳо дар давраи дуюм шахсҳое шуданд, ки аз назария хеле дуртар буданд. Дар давраи татбиқи созишномаҳои ман дар назар дорам, онҳое ки барои татбиқи созишномаҳо тайёр карданд, онҳо эътиборашон коста шуд ва онҳо камтар ба холам ман хеле як фикрашон пайдо шуд, ки ҳама чиз ҳосил шуд, дигар ин зарурият ба ин ба такя кардан шояд нест. Барои бисёриҳо дар ин давра аз ҳам дур шудани ду раҳбари аршади оппозитсион, Саид Абдуллоҳи Нурӣ ва Ҳоҷи Акбар Тӯраҷонзода, як омили асосии фурӯпошии оппозитсион буд. Сухангӯи фиристодаи хоси Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон, журналист Маъсумаи Турфа шоҳиди айнии фаъолияти Комиссиони оштии миллии Тоҷикистон буд ва мегӯяд, тафовут дар миёни ин ду раҳбари оппозитсиони тоҷик ҳанӯз аз замони гуфтушунидҳои сулҳ маншаъ мегирад. جناب نوری واقعا انسان بسیار بسیار آرام و با تساهل، با مدارا و نرم و انعطاف پذیری بود و این رو در چهره ایشون هم همه میتونستن ببینن، در لبخند ایشون میتونستن ببینن و خب بسیار هم مؤثر بود، یعنی همیشه کمک میکرد به ایجاد مصالحه. اما آقای تورجانزاده هم همیشه در واقع دفاعشون از حرکت خودشون این بود که میخواستند که شخصیت مخالفان همیشه در همه جا حفظ بشه، میخواستند که یک وقت افراد فکر نکنند که هر چیزی رو با هر شرایطی در اختیار مخالفان قرار بدن مخالفان میپذیرن. و خب از دیدگاه خودشون اگر نگاه بکنید برای حفظ شخصیت مخالفان بود. حالا ممکنه که به نظر بعضی ها می آمد که ایشون سر مسائل کوچیک خیلی پافشاری میکنن، ولی دفاع خودشون اینطور بود و خب این برای من کاملا قابل قبوله که میخواستن اینطور بشه. و اگر الان نگاه بکنیم میبینیم که شاید اگر به عقب برگردیم میبینیم شاید بعضی جاها باید مخالفا بیشتر پافشاری میکردن، شاید نباید اینطور از صحنه میگذاشتن که بیرون رانده بشن و شاید تاریخ اینطور قضاوت خواهد کرد که مخالفان بهتر می بود اگر سر یک رشته مسائل بیشتر پافشاری میکردن و زود از میدان نمیرفتن. خود جناب تورجانزاده نیز بر این است که مخالفان میبایست پایفشاری بیشتر نشان میدادند. خدا به شکر که تاریخ باز نمیگردد، اما اگر رفت و این کارم که شود، به جز صلح ما چاره ای نداریم. ما همیشه همون وقت هم صلح میخواستیم، اما تطبیق صلح ممکن کمی با اسلوب دیگر تامین میکردیم. باید مرحله انتقالی بعد از تکمیل یافتن 30% شروع میشد. اینو ما میدانستیم، اما متاسفانه این عملی نشد. خب این کمبودی ها از خودی ما بود، گذشته خیلی زیاد از جانب خودی ما شده بودن و از جنین ما هیچ وقت من اصطلاح عوف یک جانبه را قبول نداشتم، زیرا من همیشه در مذاکرات طلب میکردم که باید لغو پرونده های جنایی شود، از بین بردن پرونده های جنایی شود. خب من این مسائلی بود که اگر ما ایستادگی میکردیم حتما شاید تطبیق میشدن، اما بسیار جوانای ما، دوستای ما امروز شاید زندانی نمیشدن و فراری نمیشدن. مشاور امور حقوق بشر در هیئت اتحاد اپوزیسیون тоҷик, рӯзноманигор Олег Панфилов мегӯяд, орзумандони шикасти баъд аз ҷангии оппозитсион нуқоти заъфи онро ёфта буданд ва моҳирона истифода карданд. Я, конечно, предполагаю, что и спецслужбы Таджикистана, и спецслужбы России, и, может быть, других стран. Ман албатта ҳадс мезанам, ки хадамоти махсуси Тоҷикистон ва Русия ва эҳтимолан кишварҳои дигар ба аъзои гуногуни ҳайати оппозитсион таъсир мегузоштанд. Ин як раванди табиӣ буд ва баръакс ҳайратовар мебуд, агар ин гуна намебуд. Ва ба назарам онҳо як омили асосиро, ки дар миёни мухолифин буд, зиёд истифода мекарданд. Манзурам худхоҳӣ, чӣ худхоҳии маҳалгароёна ва чӣ худхоҳии инфиродӣ. Барои ҳамин ман на танҳо аз натиҷаҳои гуфтушунид дилсард шуда будам, балки ҳамчунин аз он ки чӣ тавр оппозитсион аз ин натиҷаҳо истифода кард. Нақши худхоҳии афрод бисёр нақши бориз буд, вақте дар пушти ҳар сиёсатмадор хонаводаи ӯ, ноҳияи ӯ, авлодии ӯ қарор гирифт. Оппозитсион маҷбур буд ба мақомҳои давлатӣ одамони тасодуфиро пешниҳод кунад. Оппозиция вынуждена была предлагать на правительственные посты случайных людей. Маҳал ва минтақагароиро худи Саид Абдуллоҳи Нурӣ низ як омили асосии фурӯпошии оппозитсион меномид ва мегуфт, талоши мансабгириҳо ба навбати худ маҳалгароӣ ва фасодро ба авҷ расонд, он ҳам дар ҳоле ки дар ибтидо тарафдорони ӯ ба гирифтани мансабҳо омода набуданд. Ҳеҷ кадоми онҳо ҳозир набуд кадом аз ин вазифаҳо, аз масъулияти ин вазоратҳоро бигирад. Ҳеҷ кадоми онҳо ҳозир набуданд ва ҳама мегуфтанд, ки мо фақат ҳамин ки барои Худо кор кардем ва мо омадем ба сулҳ расидем, ҳамин барои мо басе. Вале баъди чанд вақт, вақте ки он одамое ки аз хориҷ бо он нияти сулҳу бо он орзуву ҳаваси сулҳ омада буданд, инҷа бо мардум омехта шуданд. Албатта, ман намегӯям, ки ба мардуми худашон ва хиёчиҳош, сари хиёчиҳое ки дар ҷиҳод будану дар мубориза буданд, фишор оварданд. Масалан, ғарбиҳош дар ғарбиҳош, шимолиҳо шимолиҳо, ҷанубиҳо дар ҷанубиҳо. Ино як ҳолате ба вуҷуд омад, ки дигар барои гирифтани вазифа дигар мусобиқа, аз мусобиқа гузаштем ба ҷанҷол, аз он ҳам гузаштем ба фишороварӣ ва ҷаласаҳои тӯлонӣ ва ин чизҳо табдил шуд барои дарёфти вазифа. То он вақте ҳеҷ кас аз нигоҳи маҳал ба ман нигаҳ намекард. Ин аз як тараф пош хӯрдани, масалан, тарафи оппозитсия буд. Агар ба шарти манам ки сулҳ мекунам бо, масалан, ҷаноби оқои Раҳмонов, агар ман иззат надоштам, эътибор надошта бошам, масалан, ҳамон эҳтироми қаблиро надошта бошам, чӣ хел сулҳ мекунам, модаме ки ино ҳар сулҳе ки мекунам, ино мухолифаташ мекунам? Як мушкил инҷа доштам, як мушкил гирифтани вазифа аз тарафи мақомоти ҳукуматӣ. Аз он ҷо ки саҳми 30-дарсадаи оппозитсион дар идораи давлат то охир дода нашуд ва ҳукумат аз як сӯ иҷрои ин шарти сулҳро кашол медоду аз сӯи дигар пиромуни номзадҳои мухолифин баҳсу кашокаш меорост, ба назар мерасид, ки саҳмия ба як бозичаи саргармкунанда ва шикастдиҳандаи оппозитсион табдил ёфтааст. Пас аз 10 соли он рӯйдодҳо ноиби раиси Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон Саидумар Ҳусайнӣ мегӯяд: Мо мегӯем, ки хуб чӣ кор мешуд? Хуб ҳамин буд, ки ҳоли комиссияи оштии миллӣ ноёмада дар ҳамин музокаротҳо аму 30 дарсада ҳалли хича меёфт. Моли мо кадом вазорат, кадом ноҳия, агар маъқул намешуд, пешакӣ мегуфтем: хоб, намечиза наметӣ, мо сулҳ намекунем. Не, ҳатто ки 30 дарсади ҳукумат маънош ҳамин буд, ки аз вазоратҳои қудратӣ: вазорати дифоъ, вазорати амният, вазорати дохила, ҳамин се вазорати қудратира якеш ҳамин 30 дарсаде ку муҳимтарин вазорат моно надоданд, вазорати дифоъ. Вале Кароматулло Олимов, узви комиссиони оштии миллӣ аз тарафи давлат ва ҳоло мушовири аршади раиси ҷумҳури Тоҷикистон, мегӯяд, ширкати оппозитсион дар идораи давлат дар он замон як зарурати сулҳ буд, ки гузашт. Ва ин масъалаи 30 дарсада, вақте ки ваҳдат таъмин шуд, чунин шарту шароите дар созишномаи умумии истиқрори сулҳ ҳам набуд, ки ин ҳамешагӣ бошад ва тамоми умр ҳамсафару ҳамин 30 фоизу 70 фоиз бошад. Вақте миллат имрӯз ваҳдат шуда, ҳар касе ки аз рӯи истеъдод, тавоноӣ, дониш, ихтисос, зарурат ва шоистагӣ ки дорад, ба ин ё он вазифа муқаррар мегардад. Аммо таҳлилгари амрикоӣ Брюс Панир дар яке аз мақолаҳояш менависад, таҳшини талхи баъдӣ, ки аз ширинии ибтидоии саҳмияи оппозитсион боқӣ монд, бештар баёнгари ормони оппозитсиони тоҷик ба муколама ва ҳамкории доимӣ бо давлат буд, то ҳирси ишғоли курсиҳои мансаб. Саидумари Ҳусайнӣ: Я маротиб маҳфилҳоеро ташкил кунад раиси ҷумҳур ва тамоми имконията барои онҳое буда, ки танқидш мекунанд, аз сиёсаташ танқид мекунанд. Танқидкунандагонам дӯстҳои воқеиян. Онҳоро душман тасаввур кардан бисёр ғалат аст барои як марди сиёсатмадор. Аз ҳамин ҷиҳат мо умед дорем, ки аз мо бипурсанд, аз мо машварат бигиранд. Мо бадӣ намехоҳем, муҳим ҳамист. Устод Нурӣ дар поёни оштиномаи хеш изҳор доштааст, бо дар назардошти мушкилоти мавҷудаи ҷомеа мебоист комиссиони оштии миллӣ дар ҳар шакли дигаре идома пайдо мекард, вале ин бештар ба орзуҳои баъд аз маърака мемонд ва ба пурсиши ошкорои он ки оё дуруст аст таҳти шиорҳои сулҳ ҳукумат оппозитсионро бозӣ дод, ин гуна посух гуфта буд: Ман ба ин ақида розӣ нестам. Дар он шабу рӯзе ки мо будем, дар он шабу рӯз ман фикр мекунам, ки вақте ҳар як одами оқил ё дар Амрико буд, ё дар Канада буд, дар Аврупо буд, агар ба тарафи ҳамчун як тоҷик дар ҳамон вақт ба Тоҷикистон назар мекард, ки танҳо нолаву оби чашму дуд аз он ҷо берун мешавад, ман фикр намекунам, ки одами оқил дар он вақт дунболи мансабу вазифа мегашт. Ман гуфтам, ки ин мансабу вазифаро барои он ки мо ҳам як қисмати ин давлат да бошему, итминон пайдо кунем барои зиндагӣ кардан, барои ҳамин буд. Вале ман ҳар коре ки кардем, кам гирифтем, зиёд гирифтем, гузашт кардем. Бале, ман гузашт кардам ва ман ифтихорам мекунам барои ин гузашт карданам, вале чун ман гузашт кардам, ба мақсад расидам. Агар мақсад, яъне ба сулҳ расидам. Аҳамияти гузаштҳои дуҷонибаро барои расидан ба сулҳ дар ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон қадршиносӣ мекунанд, ҳарчанд бо сабаби аз саҳна афтодани оппозитсионе, ки метавонист ҳамкору ҳамвазн ё дақиқтараш повазн ва нозири ҳукумат бошад, ақидае дар ҷомеа низ вуҷуд дорад, ки ба сурати умум сулҳи Тоҷикистон сабаби тақвият ва яккатозии ҳукумат гардид. Як вай чи аст, ки сулҳ сулҳ аст, бароям фарқ надорад, мо ба кӣ кард, кӣ накард, чӣ хел шуд, чӣ нашуд. Ҳақиқаташ ҳамон, ки сулҳ барпо шуд ва ман ҳеҷ розӣ нестам ба гапе, ки гуфтанд, ки вай, масалан, оппозитсияро фиреб додану барои ҳамин сулҳро ҷорӣ кардан. Не, дар ҳақиқат аз ҳама, аз ҳар як шахс вобаста аст, аз худи ҳамон гурӯҳи оппозитсӣ, масалан, ки дар ҳозир дар мақомотҳои мо кор мекунанд, кору фаъолият доранд. Хуб, ман фикр мекунам, ки ҳарду ҷониб заҳмати бисёр ҳам кашидагианд. Камтар эҳсос карда мешавад, ки ҳукумат ҳамун сулҳро ба манфиати худ истифода мекунад. Масалан, дар тақсими вазифа нобаробариҳо ба назар мерасанд, масалан, дар парлумон ё ки дар вазоратҳо. Дар яке аз мукаммалтарин пажӯҳишҳои сулҳи Тоҷикистон, ки гурӯҳи муаллифон дар маҷаллаи бритониёии Аккорд анҷом додаанд, Кетрин Барнс ва Камолиддин Абдуллоев менависанд: азбаски ҳам тарафҳо ва ҳам Созмони Милали Муттаҳид аз ибтидо талошҳои худро танҳо ба қатъи ҷанг маҳдуд карда, мусолиҳаи пухтаву комилро ҳадаф нагузоштанд ва барномаи қавии баъдиҷангиро таҳия накарданд, нуқтаҳои заъфи сулҳ ва берун мондани манфиати қишрҳои густардатари ҷомеа тухми низоъҳои ояндаро боқӣ гузошт. Ховаршиноси фаронсавӣ Оливер Руа мегӯяд, ҳам ҷанг ва ҳам сулҳи Тоҷикистон ҳомили иштибоҳҳои як насле аз тоҷикон буданд, ки наслҳои баъдӣ бояд ислоҳ кунанд. Ман фикр мекунам, ки ин камбуд як насл аст, насли мардум, ки фаъолияти сиёсӣ карданд дар солҳои 90, инҳо به جایی نرسیدند و امید، فعلا امید به دست نسل جوانتر، نسل دوم است. Шоири қарни 19 тоҷик Шамсиддини Шоҳин бо шиква аз чархи гардун навишта буд: Ин сулҳ фурӯши оқибат ҷанг, дар каф қадаҳест, дар бағал санг. Ва ин мисраҳои ӯ ёднишоне ба ворисонаш аст, ки ҷаҳони атрофи худро фаромӯш накунанд, ҷаҳони бузургро, чархи баринро. Ва боз рӯ меорем ба файласуфи тоҷик Акбари Турсунзод, ки оё ба ин тартиб сулҳи Тоҷикистон як сулҳи мусбат буд ё манфӣ? Не, оштиномаи 97-ум сулҳи манфӣ набуд, вале то сатҳи маънавии сулҳи мусбат ҳам нарасид. Асл инҷост, ки сулҳномаи мазкур барои ҳамоиши ояндаи миллат заминаи куллӣ фароҳам овард, ки дастоварди назарраси иҷтимоист. Ба шарофати ӯст, ки чорчӯби сиёсию ҳуқуқӣ таҳрир шуд ва минбаъд мебоист ҷумла масъалаҳои ихтилофомезро андаруни он мусолиҳатомезона ҳаллу фасл кардан. Мутаассифона, баъди ба ватан баргаштани мухолифин ва муҳоҷирон дар роҳи барқарор намудани боварии самимӣ дар байни ҷонибҳои ҷангида ё ба қавли ЮНЕСКО эътимод офаринӣ иқдоми назаррасе ба амал бароварда нашуд, ҳарчанд ки Созмони Милали Муттаҳид ба иҷрои ин кори сарнавиштсоз то тавонист мусоидат кард. Аз ин ҷиҳат дар ҷараёни татбиқи Оштинома ба маънии куллии истилоҳ мусолиҳаи миллие сурат нагирифт, ки ба ҳусни тафоҳум тавъам бошад. Тарафайни даргир охир ба тавофуқ расиданд, аммо таваҳҳум бартараф нашуд. Сулҳноманависи австриягӣ Мартин Оер мегӯяд: сулҳ барои ман беҳтарин шакли ҳамзистии одамон аст, ки таҳаммулпазирӣ, тафоҳум, муколама, ҳамраҳӣ, ғамхорӣ ва хушбахтиро дар бар мегирад. Ва дар яке аз китобҳои дигари худ менависад: сулҳ бе адл вуҷуд дошта наметавонад ва адл бе мухолифату муқовимат. Пас оё падидаҳое ҳастанд, ки ба сулҳи Тоҷикистон таҳдид мекунанд? Ба ин суол бархе аз шаҳрвандони кишвар ин гуна посух доданд. Бисёр омилҳо ҳастанд, ки байни сулҳро халал расонанд. Як агар вақти мардуми Тоҷикистон ҳами ба ҳамаи ами қонунҳо риоя кунанд, ҳами нархнаво паст шаваду ба як меъёри муайян бошад, вазъи зиндагишонам нағз мешавад, сулҳ ҳам пойдор мешавад. Қариб ки як 30% аҳолӣ бекор мондагиаст, ғайри о одамое ки ба Россия рафтагианд, ба дигар мамлакатҳои хориҷӣ, дигар ҷо рафтагианд. Гумон мекунам, ки дар Тоҷикистон озодии матбуот, озодии сухан нест. Ҳамин боиси вайрон гаштани сулҳ мегардад. Ҳозир мо медонем, ки бисёр одамо пора мегиранд. Мана, масалан, одаме ки ҳамиҷа истодагӣ, милисия бисёр мегиранд. Ба сулҳ душман метавонад шуда, вақте ки бисёр одамо аз рӯи конститутсия ҳуқуқ надоранд. Конститутсия ба навистагӣ ҳамеш дурӯғ аст, аз рӯи ин кор намекунанд. Мо, масалан, ҳамин 16 соли зиндагии истиқлолият мо чанд проблема доштем, ҳамун проблема фақат бисёртар шуда истодааст. Ҳама тарафа муҳофизат кардан дар кор. Аввал ин ки сулҳи Тоҷикистона маҳдуд кардани ҳиҷобпӯшӣ, масалан, баланд хондани намоз ё ба масҷид рафтани кӯдакон, бачаҳо, маҳдуд кардани ин корҳо метавонад, ки ба сулҳи Тоҷикистон халал расонад. Ба фикри ман, набояд ки озодии одаморо маҳдуд кунанд. Ман одами фалонҷоюм, ман кулобиюм, ана салоҳият дорам, ҳукумат ай ман, тамом. Ӯ одам мехоҳад, касеро мехоҳад дашном мекунад, ай одами дига маҳал касеро мехоҳад ба иззати нафсаш мерасад, мехоҳад мезанад, бихоҳад ҳатто кушторам кунад. Барои одам агар ягон чи набошад, бисёр боварӣ дорам, ки мегардад сулҳ. Дар ки ҷое дар иҷа вақте ки одам ай Афғонистон ай грезагӣ баргашт, бо греза Россия дашид. Ин рӯзо чӣ қадр ҷавонои тоҷик ай Россия мурдаҳошона меоранд, бечораора. Нест ҷое аст, ки бачаҳо сӯхтагианд, сӯзондагианшон меоранд. Зан ҳатто дар турмои Россияанд. Аки кадом авҳоли ҳамин авҳоли халқа дида истода, чӣ хел сулҳ мегӯянд? Бояд ки ҳуқуқи ҳар як шаҳрвандро ҳисоб гиранд, ки мисол халқ чӣ мехоҳад, дарди халқро бояд фаҳманд. Халқи мо метарсад, ӯ озодона гап зада наметавонад, не ки ин бар зарари онҳо аст. Барои агар ки хоҳанд, ки беҳбудӣ шаваду давлати мо ҳамеша гулгулшукуфон бошад, бояд ки мубориза бурд. Ҳуқуқи худро ҳар як одам бояд ки донад. Бо вуҷуди ин изҳори назарҳо, натиҷагирии ниҳоӣ аз таҷрибаи сулҳи Тоҷикистон шояд ҳанӯз зуд ҳангом аст. Худи ширкатдорони раванд барои боз кардани ҳамаи ҳақиқати он 10 то 15 соли дигар мехоҳанд. Вале як хулоса метавонад ҷой дошта бошад, ки таҳлилгарони мухталиф дар миён мегузоранд, ва он ин гуна аст: таърих дар ивази азобу уқубаташ ба халқи тоҷик шонси нодире дода буд, ки дар хунбаҳои шаҳидонашу оби чашми кӯдаконаш як ваҳдат ва эҳёи ҳақиқии миллӣ, як ҷомеаи мадании боадолат ва инсонпарвар, як давлати соҳибистиқлол ва сепоя ва коро, як кишвари пешрафта ва шукуфон ба даст орад. Оё аз ин имконият истифода шуд ё на, суолест, ки ҷавобашро ҳар кас ҳар рӯз дар пеши назари худ мебинад. Ва дар поёни вижабарномаи «Фақат ба хотири сулҳ» чанд нақли қавли дигар. Нахуст Аслиддини Соҳибназар, ки дигар дар қайди ҳаёт нест. Расулов наметавонист як котиби райкомро ихтиёран аз як ҷо ба як ҷои дигар қариб иваз кунад бе иҷозати Кумитаи марказии КПСС. Имрӯз ин чизҳо дар дасти худи ҳукумати Раҳмонов аст. Ҳукумати Раҳмонов метавонад, ки беҳтаринҳоро дарёб кунад ва сари мансаб гузорад. Мутаассифона дар тӯли 10 соле ки мо мебинем, бисёр шахсиятҳое ки дар ҳукумат кор мекунанд, аз уҳдаи кор намебаранд, уҳдабарон нестанд, корро намедонанд. Барои ҳамин санҷида надонистани ҷобаҷогузории мутахассисин имрӯз рӯ ба таназзул ниҳодани иқтисоди Тоҷикистон мумкин сабабгори асосӣ ҳам ҳамин бошад. Инро мо бояд хос ба як шахси алоҳида мансуб дониста, агар ки аз давлати демократӣ арз кунем, ин давлати демократӣ ҳам ин талаботи демократӣ хел нест. Ба як сухан ҷамъбаст карда метавонем, ки даври Раҳмонов на Набиеву, на Расулову, на Қаҳор Маҳкамову на муқоиса надорад. Ин давра беҳтарин давраи барои озмоиши пешравии миллати тоҷик шуда метавонист. Мутаассифона ин имкониятро аз даст доданд. Абдулмаҷид Достиев, ҳоло сафири Тоҷикистон дар Русия. Ошуфтаҳолӣ ё ошуфтагӣ, хафагӣ аз байн нарафтааст, аз мағзомон нарафтааст, аз мағзи ӯе ки фарзандша куштиян ҳеҷ вақт намеравад, бародарша куштиян ё ки хоҳарша куштиян ё хонаша алов задиян намеравад. Доим хавфи ӯ вуҷуд дорад, ки аз ҳамин ошуфтагии байни нафарое истифода баранд ва тамоми кора то ӯ дараҷа аз ҳамаи ӯ одамое ки масъули ҳатто роҳбарии оиларо доранд, бояд фаҳманд, ки ғуломи сулҳи тоҷико бошанд. Дар ҳама ҳолат, дар ҳама минтақа, дар ҳама гӯшаву канори Тоҷикистон бояд адолат бо маънои томуш риоя карда шавад. Муҳаммадрӯзӣ Искандаров, раиси бахши аз ҳизби Демократ, ҳоло дар маҳбас. Сулҳи Тоҷикистон, чӣ хеле ки мо шумо медонем, ба пуррагӣ иҷро нашуд, хусусан аз тарафи ҳукумат. Ва аз ин беэътиноӣ ва аз ин бемасъулиятие ки гарантҳои сулҳи тоҷикон ва сиёсатмадороне ки масъули сулҳи Тоҷикистон буданд, аз ин истифода бурда, ҳукуматдорони имрӯзаи Тоҷикистон нуқтаҳои асосии сулҳи Тоҷикистон хеле ҷиддан зараре оварданд, ки фикр мекунам, ки ояндаи хуб надорад барои Тоҷикистон. Додоҷони Атовулло, журналист, муассиси ҷунбиши Ватандор. Аслан калимаи сулҳ мисли калимаҳои озодӣ, истиқлолият, адолат ва ғайра бисёр калимаи мафтункунанда ва ҷаззоб аст ва аз ҳамин рӯ мардум воқеан ба сулҳ, фақат ба мафҳуми сулҳ эҳтиёҷу эҳтиром мегузоранд. Лекин сулҳи Тоҷикистон ба як савдои сиёсӣ бадал шуд ва бадбахтона агар дар замони ҷанг 150 ё ки 200-300 ҳазор гуреза бошад, имрӯз беш аз 1 миллион тоҷикҳо ватанро тарк карданд. Ва он замон, замони сулҳ, агар дар ҳукумати Тоҷикистон аз гурӯҳҳои гуногун, аз минтақаҳои гуногун одамон дар ҳукумат бошанд, имрӯз мо мебинем, ки ин ба як ҳукумати як русто, ҳукумати як деҳа бадал шудааст. Муҳиддини Кабирӣ, раиси ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон. Агар касе фикр кунад, ки созишномаро метавон ба архив супурд, ба он бар нагашт, ба он аҳамият надод, вай хато мекунад. Аз нигоҳи мо вайроншавии созишнома ё имрӯз идома пайдо кардани ин вайроншавии бандҳои созишнома бештар дар масоили сиёсӣ аст. Агар дар оянда, масалан, боз ҳам интихоботҳо ба он шакле гузаранд, ки гузашт, мо боз онро ҳам ҳамчун баҳои мо ҳамчун хилофкорӣ ва вайронкунии созишнома хоҳад буд ва фикр мекунем, ки рӯҳияи созишнома бояд ки ҳамеша дар фазои сиёсии Тоҷикистон вуҷуд дошта бошад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Вобаста ба авзои нооромии сайёра ва доман паҳн кардани терроризм ва экстремизм дар баъзе кишварҳо ва доираҳои муайяни сиёсатшиносон, равияи номатлуб ва беасос гунаҳгор кардани дини ислом ҳамоно идома дорад. Ислом ҳамчун яке аз динҳои бузурги ҷаҳонӣ ҳама гуна нифоқу хусумат, куштору ваҳшоният ва ҷабру зулмро маҳкум мекунад. Бинобар ин кӯшиши бо ҳар роҳу восита бадном кардани ислом ва махсусан мардуми мусулмон, инчунин ба ҳар гуна мухолифату низоъ маҷбуран хислати исломӣ додан аз рӯи адлу инсоф нест.